Мақсад аз таҳия ва намоиш додани ин филмнома ҳаргиз накӯҳишу таҳқири касе нест, балки нишон додани воқеияти талхест, ки дар сарнавишти як нафар инсон нақши мудҳиш, сиёҳии шармгину покнашавандаи боқӣ гузоштааст. Ин воқеият дар пайроҳаи пурпечутоби зиндагӣ ӯро ба бозича, қурбонии дасти дигарон табдил дода, маҷрои ҳаёташро ҷониби дунёе бурдааст, ки он ҷо танҳо дасисаю моҷаро, худбохтагию бегонапарастӣ, найрангу тақаллуб, разолату хиёнат, бенангию беномусӣ, ҷаҳолату беҳайсиятӣ ҳукмфармо буданд ва имрӯз ӯ дар мавҷҳои пурталотуми ин ҳама касифӣ роҳи наҷот ёфта нест. Вале мафкураи банди ҷаҳолат дастони ӯро ба ин ҷода раҳнамун сохта, ӯро бештар аз пештар ба оғӯши ин торикӣ тела медиҳанд. Дар ин филмнома сухан дар бораи шахсе бо ному насаби Муҳаммад Иқболи Садриддин меравад. Кист ӯ? Чаро ба сифати чеҳраи манфии ин филми мустанад интихоб шуд? Барои посух ҷустан ба ин саволҳо саҳифаҳои зимни таҳияи филмнома маълумгаштаро аз кору рӯзгор ва зиндагии номбурда варақ мезанем. Бешарафӣ. Бисёр қаллобонеро медонам, ки ҳеҷ гоҳ таблиғ намекунанд, аммо як воизеро намедонам, ки қаллоб набошад. Ҳикмати бузургон. 4 августи соли 2020 ба мақомоти прокуратура шаҳрвандон Кабутов Неъматулло Бадриддинович, Холов Имомқул Амонович ва Қаюмов Носиҳиддин Шарифович муроҷиат карданд. Аризаҳое, ки ҷабрдагон ба мақомоти тафтишотӣ пешниҳод карданд, мехоҳам намоиш диҳам. Аризаи Холов Имомқул, падари марҳум Холов Сиёвуш, аризаи Кабутов Неъматулло, инчунин аризаи ҷабрдида Қаюмов Насоҳиддин, инчунин баёноти онҳо, ки гирифта шуданд. Ҳамзамон квитансияҳое, ки Муҳаммад Иқболи Садриддин аз ҷабрдаҳо маблағи пулӣ гирифтааст, бо имзоҳош тасдиқ карда мешавад. Роҳҳои фиреб, яъне бо суханҳое, ки аз ояту ҳадису аз, яъне истифодабарии ислом, аз ҳамин чизо мардума фаҳм мекарду пул мегирифту ба ҳамин қаллобӣ мекарду, зиндагиш онҷо пеш дар Дубай пеш мебурд. Ин кас як қаллоб, як дурӯғгӯ, як мошенник буд. Ина ман як ҷабрдида 130 000 мана гирифтагӣ аст. Чанд сол шудааст, ки яъне 100 доллар барои ман то ба ҳол надодааст. То имрӯз ба Худо қарз карда истод аз ҳамин, аз дасти ҳамин Муҳаммад Иқбол Садриддин. То чанд сабр мекунӣ дар ғарибӣ? Мо ҳам гашта гаштаро як чишидем. Хай, сабаби шикаст хӯрдани ҳамин кор, гуфт, япо худтон медонӣ, ки ай куҷо сар задина. Мо ҳам дига илоҷе, гуфти, япо итари чизе несте, ки мо ҳам хаб кунем, бишинем. Ба маҷбурем як ҷо шикоят кунем. Қарзи қавларо додан дар кора шикоят кардем. Баъд кор надорам, он тарафаш ту чӣ кор дорӣ, надорӣ, тарафша ростию дурустиша гуфтесамуд, ки бародар, сабаби гапу хабару шикаст хӯрдан Чингиза дуздидану ба ҷо кардантон шид. Шикаст хӯрдан марам хати ба қатори аки Неъматло марам шикоят ма кардам. Ба ин гапҳои зиёдатирам нагӯ, таҳматҳои беҳударам накун, биги, гуфти, гапҳо хеле қадар қувватат баланда, биги, восстановить кун пул мули мардума, биги, восстановить кун, тамом мишка, гапат намегам. Дар даврае, ки ба давлати Афғонистон фирор карда буданд, дар назди муллоҳои ҳамон сарзамин ягон таълиме гирифта бошанд, ҳамин таълимотро ба кор бурда, дар байни мардум аз номи ислом гап мезад, мардумро фиреб мекард. Ба ҳамин восита аз мардум маблағҳои зиёде мегирифт. Аз мардум ба маблағи 430 ҳазор доллар гирифта, бо ваъдаҳои фиребкунандаи худ онҳоро бовар кунонид ва маблағҳоро гирифта, ман ҳамин хел хонаю дар хариду. Имрӯз фарзандони онҳо бехонаю бедар дар ҳар ҷо сарсону саргардон мегарданд. Маблағи фирефтаи ҳамин Муҳаммад Иқбол имрӯз Шиками ӯро дар хориҷ сер мекунаду мардуме ки маблағро бо як боварӣ ба ӯ доданд, имрӯз муҳтоҷ ҳастанд, бехонаю бедар мондагӣ ҳастанд. Пас аз омаданаш фаҳмидем, ки падари мо дар шаҳри Аморат Дубайи Муттаҳидаи Араб бо ном шахс Муҳаммад Иқболи Садриддин шинос шудааст ва аз маблағҳое ки барои тиҷорат бурда ҷамъ карда бурдааст, ки Муҳаммад Иқболи Садриддин бо роҳи истифода аз мисолҳо, ояти Қуръон ва суханони бузургон ба боварии шаҳрвандони Тоҷикистон, аз ҷумла падари ман даромада, маблағҳоро гирифта дар кадом биржаи ҷаҳонӣ гузоштааст. Пас аз муддате ки падари ман баргашт омад, дигар ягон чӣ набуд, мо ҳама дороимонро додем. То ҳол ягон маблағерам нагирифтем ва ягон ҷавоберам нагирифтем. Аз ин ҷиҳат ба мақомотҳои Тоҷикистон муроҷиат кардем, ба прокуратура, ба вазорати корҳои дохилӣ. Инсони ношукр бевиҷдону беимон аст. Набояд ба ӯ эътимод баст. Ҳикмати бузургон. Тавре аз ин гуфтаҳо бармеояд, Муҳаммад Иқболи Садриддин тавонистааст, ки аз таҷрибаи рӯзгор он баҳраеро бигирад, ки барои манфиати шахсияш ҳосили бебаркаш медиҳад. Исломро ӯ доми тазвири ҷиҳати раҳгум задани афроди эътиқодманд ва аз худ кардани моли ҳалоли онҳо кардааст. Дар ин роҳи пешгирифта барои Муҳаммад Иқболи Садриддин фарқе надорад, ки тақдири ин ашхос чӣ мешавад, фарзандони онҳо чӣ мехӯранд, дар кӯча мемонанд ё ғарибу дарбадар сарсону саргардон мешаванд. Дар гуруснагии фарзандони ин мардум танҳо шиками сери худро мебинаду дарёфти васоили ором кардани нафси носерамашро аз оёту ҳадис ривоят пеш оварда пули дигаронро мерабояд. Онҳо қарздор гашта бо фарзандонашон сари кӯча мемонанду ин қаллоб соҳиби молу мулки зиёд мегардад. Ин хонадон, яъне оилаи Садриддинов Қаландарро солҳои сол мешинохтем, бо онҳо ҳамсоя будем дар як кӯча, дар як маҳалла, вале ин оиларо мо мон ҳаққо ҳамсояҳо ҳамчун як оилаи хурофотӣ, ҳамчун як оилае ки як бо ақидаҳои иртиҷоӣ ном бароварда буданд мешинохтем. Аслан як мағрурию худписандию пуртакаббурии ин хонадон онҳоро ҳамеша аз ҳаққу ҳамсояҳои дигар ҷудо мекард ва худи тарбияи нодуруст дар ҳамин муҳити эътирозӣ ва ҳамеша кӯшиш намудан барои пайи амалӣ гаштани мақсадҳои ғаразноки хеш ба ҳамин оварда расонд, ки ин оила имрӯз паҳну парешон аст. Давроне ки мо дар маҳаллаи Ғафуров зиндагонӣ мекардем, ҳамроҳи Садриддинов ҳамсоягӣ доштем. Он касро ман хуб мешинохтам, фарзанди он касро ман дарс додагӣ ҳастам. Муҳаммад Иқбол соҳиби якчанд хонаҳо ҳаст. Дар маҳаллаи Ғафуров хонаи дуошиёна қариб 10 ҳуҷра дорад. Дар кӯчаи Маданият хонае ки 23 ҳуҷра дорад, хонаи боҳашамат. Дар кӯчаи Ҷалилов 2 ҳавлӣ, дар кӯчаи Ҷалолиддини Румӣ хонаи баландошёна. Дар ягон ҷо кор накунад, дар ягон самт фаъолият надошта бошад, ин қадар маблағ аз куҷо пайдо шуд, ки ин қадар соҳиби хонаю дар шудааст? Ман 32 сол боз омӯзгор кор мекунам, як сеҳуҷрагӣ дорам, ки ман дар корхона кор мекунам, музди маош дорам, лекин қудрати харидани хона надорам. Вай кор накарда, як даромад надошта, аз куҷо ин қадар соҳиби хона дар шуда бошад? Болои ин дар ҳамаи хонаҳое ки вай соҳиб гаштааст, одамони хориҷӣ иҷора шинондааст ва ҳамаи маблағҳое ки аз иҷора мегирад, вай ба давлат андоз намесупорад. Бе супоридани андоз ба ҳамун хориҷа кашола карда маблағро мебарад. 5 сол мешавад дар хона ман зиндагӣ мекунам. Ба номи хона, ба номи Мулло Қаландар ҳаминҷо зиндагӣ мекунам. Мулло Қаландар то 2019 1,5 ҳазор сомон аренда мешинам то 2019. Соҳиби 10 фарзанд ҳастам. Дигар бачаҳои ма дар мактаби шаш, панҷ та бачаи ма дар мактаби шаш дарс мехонанд, ду та духтари ма дар коллеҷ инҷа мехонанд. Баъд аз 2019 мулло Қаландар ки худаш гум шуд, боз арӯсаш омада аз ма мегирифт 1000 сомон. То имрӯз инҷо омадем, муҳоҷир шуда, тамом шароит бар мо مساعد аст. Мо ки шаҳрванд хориҷӣ ҳам ҳастем. Мо ҳамин корона ҳам омад, моро ҳамин докторای тоҷикӣ дадан дар мо оварда, дору давои моро ҳаминҷа доданд. Дар ту чӣ мерасид, ки туи ту ҷои ҷойдод андохта. Мо қароре ки аз ҳамсоя хабар шудем, як хона не, панҷ шаш хона дорад. Тӯли чанд сол дар ҳамсоягӣ бо ана ҳамин Муҳаммад Иқболи Садриддин зиндагӣ дорам ва дар бораи оилаи онҳо бисёр чиҳоро медонам. Ман медонам, ки дар оилаи онҳо, ки дар наздикии мо зиндагӣ мекарданд, ҳамаи онҳо умуман ягон маълумот надоштанд. Аввалан, падари онҳо Садриддинов Қаландар, яъне бо лақаби Мулло мо мешинохтем, аз ҳамин Афғонистон соли 1997 вақте ки баргаштанд, шароити зиндагишон хуб буд. Бисёр хонаҳои як баландошёна, хонаи ҳатто дуошёна месохтанд. Мо дар муҳлати ҳамин қадар сол кор кардан, бинед, ман ҳамин хонаи ман аст, ки дар инҷа мебинен, ин хонаи ман аст. Дар хонаи ман ман ҳамин қадр меҳнат кардам, манам хонаи ман. Вай хонаи бисёр дуошёна, як хонаи бо ҳашамат дорад. Манзили истиқоматӣ воқеъ дар суроғаи шаҳри Бохтар, кӯчаи Маданият 2, каср 1, хонаи 45, иборат аз 23 ҳуҷра дар масоҳати 0,40 гектар. Манзили истиқоматӣ воқеъ дар суроғаи шаҳри Бохтар, кӯчаи Бобоҷон Ғафуров, хонаи рақами 70, иборат аз 4 ҳуҷра дар масоҳати 0,8 гектар. Манзили истиқоматӣ воқеъ дар суроғаи шаҳри Бохтар, кӯчаи Ҷалилов 84. Манзили истиқоматӣ воқеъ дар суроғаи шаҳри Бохтар, кӯчаи Ҷалолиддини Румӣ, бинои 5, хонаи 22. Тавре аз гуфтаҳои ин шоҳидон собит мегардад, Муҳаммад Иқболи Садриддин дар ҳар як кардааш суди худро меҷӯяд ва парвои сарнавишти дигар инсонҳоро надорад. Ӯ мӯмин бародари мӯмин гуфта, онҳоро фиреб медиҳад, маблағҳояшонро мегирад ва ҳамчун як воизи дин дар ин сурат барояш ҳаром будани моли муъминро инкор мекунад. Чаро чунин аст? Ӯ ки пайваста дар сомонаю саҳифаҳои интернетӣ аз боби мусулмонӣ ваъз мехонад, чаро худ ба дуздидани моли дигар мусалмонон машғул шудааст? Чаро ӯ нисбат ба ҳамдинони худ чунин бераҳмиро раво мебинад? Решаи посухро ба ин саволҳо дар айёми наврасию навҷавонии Муҳаммад Иқболи Садриддин, дар шеваи зиндагии хонаводагӣ ва таълиму тарбияи гирифтаи ӯ ҷустан дар кор аст. Бузургони илму адаб беҳуда нагуфтаанд, ки то мард сухан нагуфта бошад, айбу ҳунараш нуҳуфта бошад. Муҳаммад Иқболи Садриддин дар мактаб дониши комил нагирифтааст, зеро падараш ӯро маҷбур месохт, ки ба мактаб камтар рафта, бештар дар назди худаш ва дигар муллоҳои тавсия додааш сабақи динӣ гирад. Аспи тозӣ дар тавила гар бубандӣ пеши хар, рангашон ҳамгун нагардад, табъашон ҳамгун шавад. Агар аз ҳамин лиҳоз, аз ҳамин як панди хеле муҳими инсонӣ агар ки хулосабарорӣ кунем, ба хулоса омадан мумкин аст, ки ҳамеша баҳодиҳии ин ё он шахс, ин ё он фард дар оила, баҳодиҳиро бояд аз муҳити хонавода дид, ки чӣ гуна фазо буд, дар кадом муҳит бевосита ӯ тарбия ёфт, калонсолони онҳо чӣ гуна буданд. Як инсон, як мулло бо ном мулло дар Нохунак 14-15 нафар кӯдаки синну солҳои гуногунро гирифта, дар шароити хона, бе ягон программаи таълимӣ, бе ягон омӯзиши сатҳи дониши аввалияи ин кӯдакон дар кадом шароит калон шуданд, тарбияти кира гирифтанд, дониши аввалия, базисные знания мегӯянд, дониши аввалия, яъне дониши бунёдишон то чӣ андоза аст, ҳамаи ҳаморо ба як тартиби барои худаш маълум ё ки то чӣ андоза илман асоснок не, ки худаш аз рӯи маълумоти ман гирифтам, ҳамагӣ синфи 5 тамом кардааст, синфи 5, ҳатто мактаби миёнаро ба пуррагӣ. Комилан хатм накардааст, ӯ ба ҳамин кӯдакҳои мо таълим медиҳад. Чира таълим медиҳад? Чира таълим медиҳад? Ман намедонам. Каррикулаи таълимӣ дорад? На. Донишгоҳи омӯзгорӣ хондааст ва педагогикара, яъне ки илми маорифпарвариро медонад? Намедонад. Пас дар асоси чӣ таълим медиҳад ба мо? Мо дар як мактаб якҷоя мехондем. Дар мактаб хонданаш суст буд, душвортарбия буд, бо омӯзгорон, бо хонандагон беҳад дағалона рафтор мекард. Дар маҷлисҳои падару модар падарашам иштирок намекард, худашам иштирок намекард. Тамоман дар борааш хислатҳои бад, гуфторҳои бадаша мефаҳмонданд ҳамсояҳо. То ҳатто аз ҳамин кӯдак, чӣ хел гап занам, безорам шуда буданд. Кӯдакҳоро беҳад ғам медод, дар мактаб корҳои рафторҳои беҷо мекард. Падараш яке аз саркардагони Наҳзати Исломӣ буд. Аз рӯзҳои аввале ки ба дарс меомаданд, Муҳаммад Иқболи Садриддин ба дарсҳои дунявӣ ё ки ба дарсҳое ки мо таълим медодем кам таваҷҷӯҳ доштанд, зеро аз рӯзҳои аввал зери таъсири як идеологияи хурофотпарастӣ қарор доштанд. Дар муассиса аллакай аз рӯзҳои аввали таҳсилаш муайян буд, ки нисбат ба динҳои, ба дарсҳое ки мактабӣ ҳастанд, умуман таълим дода мешаванд, камтар таваҷҷӯҳ дорад. Бештар ақидаҳои хурофотпарастие ки дар оила аз ҷониби падараш талқин карда мешуд, фаро гирифта буд ӯро. Инсон ки ба дунё меояд, бо ғаризаҳои муайяни ҷинсӣ ва шаҳвонӣ ба дунё меояд, чӣ инсон ва чӣ ҳайвон. Вале инсон дар зери таъсири муҳити иҷтимоъ, зери таълиму тарбия соҳибхират мешавад, соҳиби ақли солим мегардад ва ӯ барои идора намудани ҳамин гуна воқеан ғаризаҳои гуногуни ҷинсии худ ҳамин ақлу хирада ва мафкурара, тафаккура, ки зери таъсири ҳамин муҳити солими иҷтимоъ ба амал омадааст, соҳиб мешавад ва онро идора мекунад. Ҳамин тақдири бечораи ман, бечора мегӯям ҳамин Муҳаммад Иқболро, ки таъсири ана ҳамун муҳити оилавӣ, хурофотпарастии падар буд, ки ҳамин фарзанди вай ба ҳамин роҳ равона шуд. Чунки дар зери фишори тарбияи падар Муҳаммад Иқбол ҳам чунин тарбияи нодуруст гирифт. Шояд агар муҳити созгор мебуд, дар як муҳити солими оилавӣ шояд Муҳаммад Иқбол агар тарбия меёфт, шояд аз ӯ як мутахассиси касбӣ, як табиби хуб, шояд як омӯзгори хуб, шояд як муҳандиси хуб тарбия меёфт. Вале сад афсӯс. Инҷа зиндагӣ хело зиёд аст. Паҳлӯҳои биология ва физика ва математика ва химия ва инженерия ва тиб ва маориф ва роҳсозӣ ва кайҳоншиносӣ ва дигар дигар масъалаҳои зиндагӣ ҳастанд, ки ин нафароне ки умри худро дар он ҷо сарф мекунанд, кӯдакон, оно омодаи зиндагӣ кардан дар ин ҷамъият намешаванд. Яъне ӯро дар як вакуум нигоҳ медоранд, бо ҳамун як миқдори донише ки ба онҳо медиҳанд, онҳоро зомби равад мекунанд, манқурд мекунанд ва онҳо ба ғайр аз 4-5 сура ва гӯё ки дар пушти ин девор, девори қиёмат аст, ӯ тараф дунёи ҷавобгӯӣ дорад, ба ҳамин рӯҳия тарбия ё мешаванд зом. Яъне ки одамое ки дар асоси психология равоншон онҳоро идора кардан бисёр сода мешавад. Ҳақиқати илмӣ кайҳо исбот кардааст, ки амалкарди ҳар як шахсият аз хислату хӯи худи ӯ берун меояд, аз тарбияе ки дар хонавода гирифтааст, аз анъанаҳое ки барои ин хонавода хос буданд, аз муҳите ки шахс дар оғӯши он ба воя расидааст. Мутаассифона, Муҳаммад Иқболи Садриддин дар ҳаёт маҳз қурбонии муҳите гаштааст, ки падараш ва ҳамдастони падараш аз ташкилоти террористии собиқ Ҳизби Наҳзати Исломӣ ба вуҷуд оварда буданд. Ҳама чиз дар зиндагӣ мутавозин аст. Агар шумо виҷдонатонро гум кардед, пас шумо бешармӣ, бешарафӣ ва беномусиро пайдо намудед. Ҳикмати бузургон. Қаландари Садриддин. Қаландари Садриддин, лақабаш Мулло Қаландар, соли таваллудаш 1948, зодаи ноҳияи Нуробод, миллаташ тоҷик, оиладор, соҳиби ду зан ва 13 фарзанд, қаблан истиқоматкунандаи шаҳри Бохтар, кӯчаи Бобоҷон Ғафуров 70, 22 марти соли 2019 дар Ҷумҳурии Полша вафот кардааст. Шиносоӣ бо шарҳи ҳоли ин хонавода бозгӯйкунандаи далелҳои раднопазире мебошад, ки аз носолим будани ин оила аз нахуст шаҳодат медиҳанд. Бузурге дар як асараш менависад, ки одамӣ худро аз оилаи дигар ҳайвонот ҷудо намуд, лекин хислатҳои ҳайвонии худро бо гузашти даҳҳо аср аз ёд набурд. Ин гуфтаҳо дар ҳаёт, кору рӯзгор ва кирдору рафтори содиркардаи Қаландари Садриддин 100% собит мегарданд. Номбурда соли 1985 аз тарафи суди шаҳри Қурғонтепа бо ҷурми даст задан ба зоофилия 1,5 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад. Баъди адои ҷазо барои гурез аз ин шармандагӣ чандин дафъа ҷои зисташро иваз мекунад. Худи агар аз худи Мулло Қаландар гирем, ҳамин хел овозаҳо ҳатто байни ҳаққу ҳамсояҳо буд, ки давроне ки ба фурӯхтани чорво машғул мешуд, ӯро бадахлоқӣ муттаҳам карда буданд ва аз ҳамин сабаб ӯ борҳо аз бештари вақт аз ҳамсояҳо роҳи гурез мекуфт. Дар ягон ҷо мулло ин ҳамсояи мо кор намекарданд, дар ягон корхона ягон вай кор намекарданд, ба фурӯши чорво машғул буданд, то ҳатто як кори номаъқуле кард, ки ба чорво дастдарозӣ кард. Дар ҳамин давра, чӣ тавре ки ман гуфтам, ҳамин ба маҳкама шист ба он хотире, ки ба ҳайвони хонагӣ муносибати бадахлоқона намуд. Ана ҳамин буд, ки вайра ба маҳкама кашиданд ва баъд аз оне ки аз Ҷумҳурии Исломии Афғонистон баргашта омаданд, оилааш Раҷабӣ ҳатто нахост бо вай зиндагӣ кунад ва вай бо Ҳанифахон ном як зани дигар, ки ҳамсину соли фарзанди калонияш буд, хонадор шуд ва 13 фарзанд дошт. Ягон фарзанди вай маълумоти олӣ надорад. Дар бораи он даҳшату ваҳшат, қатлу хунрезӣ, харобиҳое ки саркардагони ин ҳизби террористӣ бар сари миллати тоҷик оварданд, миллионҳо саҳифа навишта шуд. Гунаҳгори ин ҷанги сангину нангин будани наҳзатиҳои террорист пурра собит гашт ва ҳоҷат ба такрори ин мавзӯъ нест. Инҷо бояд як нуқта таъкид гардад, ки наҳзатиҳо дар баробари садҳо ҳазор нафар, аз ҷумла зану фарзанд ва дигар пайвандону наздикони хешро ба бадбахтӣ мувоҷиҳ сохтанд. Муҳаммад Иқболи Садриддин яке аз онҳост. Ӯ дар ҳақиқат навраси бегуноҳе буд, ки бидуни ихтиёри худаш ба саҳнаи даҳшатноку пасипардагии ҳаёти хоси доираҳои ифротӣ кашида шуд. Тарбияи худи Мулло Қаландар аз сабаби он ки дуруст ба роҳ монда нашуда буд, шояд фишори ана ҳамун сарпарастони хориҷӣ буд, ки вай роҳбари ҳизби Наҳзати Ислом буд, вай бояд ба мардум хизмат мекард, ба ватан хизмат мекард. Баръакс, ба ҷои он ки хизмат кунад, вай мардумро ба шӯр овард, ба сари мардум як балоеро овард, ки мардум ниҳоят ба як ҳолати баде гирифтор шуданд, кӯч бастанд. Чӣ қадар мардум аз фарзандон маҳрум шуданд, аз хонаи дар маҳрум шуданд. Ба сари мардум як балоеро гирифтор карданд, ки як қисмати зиёди ҷавонмардони моро ҳалок карданд, куштанд. Хуб ба назар мерасад, ки инҷо Муҳаммад Иқболи Садриддин як қурбонӣ аст, қурбонии ҳамин идеяҳои иртиҷоӣ, ки он давра зери таъсири падараш, зери таъсири собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ монда буд. Яъне бибинед, инҷо агар мо таҳлил намоем, мебинем, ки аввал он чизе ки дар оила, дар муҳити оила аз падараш Мулло Қаландар ба ӯ таъсир расидааст ва он зери таъсири равонии падар, масалан бигирем, ба ҳамин роҳ рафтааст. Дуюм, муҳите ки дар онҳо, масалан бигирем, дар оилаи онҳо, дар муҳите ки ҳамон падарашу аъзои ҳизби Наҳзати Ислом буданд, таъсири бевосита ба равони Муҳаммад Иқболи Садриддин расидааст. Ва сеюм, зери таъсири идеяҳои иртиҷоӣ, ҷаҳолатпарастӣ собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ, дигар тамоми пайвандони Муҳаммад Иқболи Садриддин ва падарашу он пайравонаш зери ҳамин таъсир монданд ва имрӯз Муҳаммад Иқболи Садриддин ба мисли як бечора ё ки гӯем ки як қурбонии ҳамин идея гаштааст. Яъне ба як гирдобе фурӯ рафтааст, ки аз он роҳи баромаданро намебинад. Одамон ҳеҷ гоҳ аз амалҳое ки барояшон одат шудааст пушаймон намешаванд. Ҳикмати бузургон. سلام علیکم. جور هستی جور؟ اقبال خان چی حال داری جان؟ جور است؟ صحتت خوب است؟ ما چم شناختی نشناختی؟ ما دل آقا هستم، دل آقا کتی رفیق قماندان غلام، قماندان غلام در قندوز. سال ما فکرم که از 93 بود آمده بودی، طرف قندوز آمده بودی، مهاجر شده بودی. باز آستا آستا دیگه قماندان غلام دیگه خوشش آمدی، خوش آمدی و کت زن علاقمندی نداشت و خوشش آمدی. خیلی وقت کتیت بود بخیر تو زنش باری بودی دیگه. قماندان غلام یکم قصه میکرد، میگفت که ما باور میکنیم که 4 تا زن دیگه هم بگیرم، مزه که ما از اقبال دیدیم از زیر نخواهد که دیده باشم در لباتر. خیلی که قماندان غلام والا کارا کردی و باز یک چند وقت بودی، قریب خیلی وقت، 3 سال و چقدر رسوایی شد، چقدر گپا شد، پدر بیچارهش چقدر عذاب کشید. آخر بچهش پدرش خرید از پیش قماندان غلام، قماندان غلام تابیخ میگفتن او را. وقتی مهاجرین تاجیکستان که آمده بود، در وقت از جنگل تیر شد دیگه، بیچاره آواره شدن آمدن در این منطقه دیگه. در اوج باز مردم رفتن، همون قومای اسکی، همون ترکمنای ما مردم رفتن از او قشلاق از جنگل اینا را گرفته آوردن در خانهشان جای به جای کردن. بعد بسیارش طرف قندوز آمد، امام صاحب آمد، اونا بعضیش در همون قریه اسکی ماندک. باز در اوج به نام یک ملا قلندر گفتنی از همین نهضت اون مردم بوده، ما مجاهد هستیم گفته و مردم آواره و در بدر کردن. این طرف که آمد دیگه اونمو باز اینجا مردم دمی جنگ اونا به خاطر چوکی و مطلب و مقصد خودشان بود، برای آوارگی مردم در بدر فکر نکردن که مردم در زمستان بود، برف بود، خنوکی بود، مردم در بدر کردن، سرگردان کردن. اینجا آمد نمی جنگای داخلی تاجیکستان که شروع شد، مهاجرین تاجیکستان کلش طرف افغانستان دور خوردن، آمد اینجا برشون یک کم جور کرد یا در لپ جب بود. خوب برام اونجا مهاجرین کلش آمده بود، زن و مرد بیچاره گریخته بودن آمده بودن اونجا. این اینجا بعدا به نام ملا قلندر خواب یک نفر اعتباری از عبدالله نوری از رئیس خاصیز رهبر نهضت اسلامی تاجیکستان بود. این نفر اعتباریش بود دیگه، اینمی بعدا کمک ها را جذب میکرد از ایران و از هر مملکت، از افغانستان، از هر جای کمک ها را جذب میکرد و بیادر میگرفت نصفش برای مهاجرین توزیع میکرد، نصف دیگه زیر بعد خودش میفروخت. شام دیگه شد. یک دوست بسیار صمیمی بر ما پیدا شد، ملا قلندر. این ملا قلندر خیلی دوستی و رفاقت ما که سر شد و دیگه ما که دکان داشتیم یه همین کمک های خیلی از دمی سازمان ملل از سرویس ها رو هر چیزی که برش می آوردن، این بود همین چی میگیم همین مواد خوراکات مربوط همون میشد از همون نهضت همون اسلامی همون مردم تاجیکستان. بازی از همون خوراکی مردم چیزی مثال کمپل بود و مثال هر چی که بود بازی می آورد پت پت ای خوراکی همون خلق خودشان مثال می آورد با ما سودا میکرد. میگه خمیر برای ما جاگه جاگه می آورد، شب می آمد یا شام می آمد پت می آورد سودا میکرد، باز ما ایرا برش پول میدادیم میره بداره. در دوره‌های هجرت در افغانستان در کمپ خانه آباد یک قسمت مهاجری تاجیکستان جایگیر شدگی بودند. در همون کمپ خانه آباد در اونجا راهبر تقسیمات خورد و خوراک و دیگر چیزهایی که از دولت‌های барои кӯмак барои муҳоҷирон меоварданд, Мулло Қаландар ҳамонҷо масъул буд, намояндаи бигем ҳизби исломӣ дар ҳамон кампи Хонаобод. Ва мо як чанд бор ҳамон муҳоҷироро хабар гирифтем ва дар вақти бо оно вохӯрдан оно арз карданд, ки ҳамин Мулло Қаландар чизоеро ки барои кӯмаки мардум меоранд, оно мегиранд ва пурра ба дасти ҳамон муҳоҷирон намерасанд. Ва Мулло Қаландарро мо даъват кардем бо ӯ, ҳатто одамое ки кадом рӯзе ҳезуми барои аллови мардум будааст, бурда фурӯхта будааст, қапида бисанаш, ҳамон одамонам даъват кардем бо ӯ дар ин масъала, ки мардуми муҳоҷирро ҳақшона нагиранд ё надузданд ё нафурӯшанд, ба мардум бирасонанд. Дар уҷа худам қумандон будам, қатъи қумандонои тоҷикӣ ва афғонӣ бисёр зич алоқа доштам, рафту омад доштам. Падари Муҳаммад Иқбол яке аз муассиси Наҳзати Исломӣ буд, Мулло Қаландар. Мо ӯро Мулло Қаландар мегуфтем. Аз тарафи Нурӣ ҳамчун масъули тақсимоти ҳамун хайрияҳое ки аз тарафи Салиби Сурх, Ҳилоли Аҳмар ба тарафи Наҳзат муҳоҷирин дода мешид, ӯ ҳам яке аз чи масъулаҳо буд. Падараш вақте ки масъули ҳамун Салиби Сурх буду, бигем ки хайрияҳо ҳама дар дасти падари ҳаме буд, дар дасти Мулло Қаландар. Хай, писараш 12-13 сола буд тахминан. Ҳамун ҳолатда Мулло Шариф гуфтагӣ одама меованд барои таълими динӣ, ки ҳамин Мулло Шариф ҳамин бачаи маро дарс бите, таълим бите. Баъд вақте ки дар ҳамунҷа дар пеши Мулло Шариф ин Муҳаммад Иқбол дарс мехонаву таълими динӣ мегира, баъд ин Муҳаммад Иқбола қумандонҳо пул метан, Мулло Шариф мегиранд, 5-6 моҳ, қариб то як сола ира таҷовуз мекунанд дар ҳаму ана хонаи ҳаму қумандон Ғулому бо дигар қумандонои ҳаму афғон. Баъд аз тарафи бигем ки тоҷикҳо ва афғонҳо ҳамин чиз овоза мешавад. Як каси дига буд ба номи Мулло Шариф. Ҳамин чизе ки муҳоҷирине ки аз тараф омада буданд, ёра дарси исломӣ медод, дарс аз Наҳзат буд, аквам намояндаи Наҳзат буд, дарси исломӣ медодашон. Бародар, ин бачаи Мулло Қаландар нест, ин дига як бача дошт, як ба номи Иқбол, чи як шайе буд, як маъқул бача буд. Ире бародар пеш аз ин чиз дарс мехонд пеши мулло. Ин мулло дига худам чӣ корҳо кардаш кард. بالاخره یک روز قماندان غلام، ما چیم نمیفهمم با چی تکنیک با چی حساب، ایره گرفت آورد که خود بچه چی ده ایره بچه دختر دخترانه پوش بود، یک دختر کار دخترانه کالای دخترانه در جانش میکرد میپوشید. بیادر این دیگه هر روز کار نامشروع کردش میکرد. یکی از روزا بعد محمد رفتم طرف دکان ایرار، میبینم که اقبال بعد در اینجا در زیر پای ایرار چی میگیری؟ والا گفتم اگه نه تیگه بانم نه نمیشه. خب بالاخره فشاری کردیم، ما هم یک چیکار دادیم، بازی بچه دیگه مختار شد، هر دیگر می آمد نموجه میداد عملی شد دیگه. قلندر امی می آمد میرفت. باز یک روز هم بچه که یک پر آورد، گفت چی میشه؟ که بچه میشه. گفت نامش چی است؟ گفت نامش محمد اقبال است. پدرش یک روز آمد، گفت امروز هم پیش ملا شریف میمونیم، اون چیزای نهضتی است. گفت امون تاجیکستان مردم خودم تاجیکستان بود دیگه ملایشون. باز اینجا پیش همون میخوند. چند قفس باز دید امی در کدام جایی بچه را امی قمندان غلام میبینن، در کدام کوچه اونجا میبینن. این خیلی بچه که سفید و خوشرو بوده، این سفیده که خوشرو بوده، معقولش میشه امی قمندان. ایرا میگه به همون چهاش وظیفه میده که پیدا کنید این بچه را. باز یک روز امی توی بود رفتیم، امی خیلی مردم در توی رفتیم، کدام چیز امی قمندان غلام توی بود. ما رفتیم خیلی امی اونجا امی رواجی مال چیز امی قمندان بچه بازی زیاد میکنن. باز خیلی امی دنبوره و امی طبله و امی چیزا بود. دیدیم که آقای امی همین بچه امی قلندر، امی بچه امی قلندر، دیدیم که همون بچه است. این بچه خیلی کلاه زنکای پوشیدن، در پاش زنگ بسته کردن، این می بازی میکرد. ای بچه ما تو خیلی یک دیگه هم همو قلندر پیش ما میامد، او کسی دیگه میره میشناخت. بچه ببینیم بچه هم بچه نیست که پیش دکان تو میامد، من منو است. گفت هی والا کار چی نشد، کار بد شد. من نمیدونم خیلی کاری اون قماندان دیگه. ملا قلندر یک بچه متو مقبول داشت، خوشروی بود و نامش دیگه محمد اقبال نام داشت. وزیر یادم آمد اونو مقبول محمد اقبال را باز حساب بچه اونمو باز بچه ویروش گرفته گوجه در میمانخانه دیگر مو در توی و در تمام چیزا میبردن و اوجا رقص و بازی میکردن و بعد از او باز کارهای نامشروع را قطیش میکردن. در او صحنه بود که نه باز دیگه عسکرای از او هم مخته شد به این کار، باز خودی او بچه هم موافق شد که همین رقم کارا را با همراهشان بکنه. این رقم باز یک نامبدی برای مردمی برادرای ما شده که دیگه بیچاره نامشان سبب میکرد و آدم راستی هم بزمی بود و بزم میکرد و سر از او بچه ها بالا میشد و همین عسکرای خودشو بیخی نامبدکن کار بود گمش بود. همین نام فامیل افغانستان و تاجیکستان و بیخی در کدام توی موی میرفتی؟ البته توی میرفت. چرا نمیرفت؟ بچه بازیش هم خود توی میشد دیگه. تنبور چالان بود و بچه بازی بود و میرفت بیخی کار نامشروع میگفتنش خوب نیست که آدم بگه میره. پدر ازم اگرچه ملا بود. یک روز باز در دکان بودیم، قلندر آمد. قلندر گفتم که همون بچه محمد اقبال دیدیم پیش قماندان غلام چی میکرد پیش از او؟ در توی بود و کالای زنکی را پوشیده بود و این بزم میکرد بازی میکرد و این پدرش همون تو سرش همون قلندر سرش تا و جگرش خون و مردم ایره کی در اونجا برده پیش قماندان برده پیش قماندان ایره کی معرفی کرده؟ دیگه والا خیلی همین یک کار شد دیگه، هم کار شد دیگه، چی رقم کنیم، چی رقم اینجا بگردیم، چی کنیم اینجا؟ مردم خیلی بچه تا چی رقم میکنه پیش کشیده؟ گفت خیلی نمیدونم بخواد چی رقم میکنم. مسئولیت کرد که ما گفت خیلی نمیشه، گفت هاشم خان گفت نمیشه، گفت مجبور ما اینجا بریم، گفت یک فند فریب کرد از اینجا ایلا کنیم دیگه، آبروی زد دمان نمونده اینجا پیش خلق پیش همه اگه سرم خم شد. گفت اگه باید ما بریم یگان ولایت یگان طرف دیگه بگردیم بریم. گفت دیگه گمش کردم دیگه. آخرهای ماه فوریه سال 1993 با سپارش رهبر سابق حزب نهضت اسلامی سید عبدالله نوری در شهر طالقان سازمان امنیت مهاجرین نهضت اسلامی تاجیکستان تأسیس داده شد که در آنجا رئیس سازمان با تخلص خالد جمعه سلام تعیین شد. معاونان او سلطان حمد و بنده یعنی که سیاک و سیدزاده شاشایویچ معاونان رئیس سازمان امنیت مهاجرین تاجیک تعیین شده بودند. قید کردن ضرور است که بعد تأسیس دادن سازمان امنیت مهاجرین نهضت اسلامی تاجیکستان در تمام شهرهایی که کمپ‌های مهاجرین وجود داشتند، علی‌الخصوص در شهر قندوز، شهر خاناباد، شهر طالقان ولایت تخار و در شهرهای تاشقرغان و مزار شریف ولایت بلخ شعبه‌های همین سازمان امنیتی نهضت اسلامی تشکیل کرده شدند. باید گفت که همه روزه معلومات هایی که عاید وضعیت کمپ های مهاجرین دسترس شعبه های سازمان امنیتی میشد و همه روزه معلومات های همه روزه وضعیت داخلی کمپ های مهاجرین را ما در دست خود داشتیم. در بین معلومات های به سمنید وارد گشته به ما درباره پسر یکی از مؤسسان و سرکردگان سابق حزب نهضت اسلامی صدرالدین قلندر یا معلوم با نام ملا قلندر معلومات رسید. در معلومات گفته میشد که ملا قلندر فرزند خود محمد اقبال را برای سبق دینی گرفتن به داملاهای بانفوذ با نام ملا شریف تاجیکی که او هم در کمپ امیرآباد греза шуда буд, ба назди ӯ месупорад. Дар минтақаи кампи Амиробод қумандон Ғулом гуфтани афғон бо бародари худ нуфузи калон доштанд ва онҳо дар минтақаи Амирободу Хонобод хулоса худро ҳам шоҳ медонистанд, ҳам вазир. Онҳо ба касе итоат намекарданд ва гапи касеро ҳам намегирифтанд. Ва рӯзе қумандон Ғулом дар кӯча Муҳаммад Иқболро, ки хеле навраси зебо ва диққатҷалбкунанда буд, ӯро дар кӯча мебинад ва ба ӯ маъқул ва Муҳаммад Иқбол ба қумандон Ғулом маъқул мешавад. Ва баъд аз ин қумандон Ғулом ба навкарони худ амр медиҳад, ки бо ҳар роҳе ки набошад, бо кадом роҳу воситае ки набошад, ҳамин навраси тоҷика гирифта ба назди ман биёред. Ва оқибат бо пули калон Муҳаммад Иқболро аз Муллошариф харида ба назди қумандон Ғулом мебаранд. Баъдан мо фаҳмидем, ки як писаре доштааст Мулло Қаландар ба номи Муҳаммад Иқбол ва ӯ дар дасти Ғулом қумандон, додари қумандон Амир будааст ва пешхизмати ӯ, чирик бигем ба забони мардуми афғон, писари Мулло Қаландарро истифода мекарда бесанд. Хабар мо ҳам бисёр як фаҳмидем, нанги мон омад, ки ин писари тоҷика уно ҳамчун пешхизмат истифода мекунанд. Дар давоми қариб як соле ки Муҳаммад Иқбол бо ҳамроҳии ӯ буд, қариб ҳар рӯз ва ҳар шаб Муҳаммад Иқболро либоси занона пӯшонда, ба пои ӯ зангула баста ва ӯро маҷбур мекард, дар аввалҳо маҷбур мекард, ки дар назди ӯ рақсу бозӣ намояд, то ки хушҳолии худро хулоса бо ҳамин роҳ таъмин мекард. Он нафаре ки ғаризаҳои шаҳвонии худашро, агар фарз кардем, идора накунад, ғаризаҳои шаҳвонӣ боло мегиранд ва дар сурате ки якбору дубор гирифтор шуда бошад, ҳамин нафар фард нисбати худ бо ҳамин хел ҳолатҳо, бо ҳамин хел амалҳои гуногуни характери шаҳвонӣ дошта, он гоҳ аз нуқтаи назари психологӣ ин ҳиссиётҳо ҳам, ин ҳиссиётҳо ки як нав ҳолати қаноатмандиро дар организм ба вуҷуд меорад ва оҳиста оҳиста ба талаботи ботинии ҳамин нафар одам табдил меёбад. Баъзе қумандонҳои мо, қумандонҳои тоҷикӣ, чӣ мекунанд? Пешниҳод мекунанд, ки иҷозат диҳед, мо мерем, ба зӯрӣ мезанем, мегирем бачаро. Ӯ чӣ, ӯ чӣ ҳақ дорад, ки бачаро намета? Мана не ки аз тарафи роҳбарияти Наҳзат иҷозат намешавад, ки мо худмон дар тарафи Тоҷикистон ҷо надорем. Аз онҷа мисол гирем, ки ба ҷангу ба ҷанҷол биромадагӣ омадагием. Имрӯз агар мо қатъиё ҷангу ҷанҷол аз сар кунем, ин ҷамъ барои мо ҷо намемонад. Хостем бо Ғулом як вохӯрӣ кунем ва даъво кунем, ки онҳоро пас бигирем. Мо ҳам қувваи калон доштем он вақт дар Афғонистон ва бо кадом нафаре ки зарурат мешид, ана истифода бурда метавонистем. Ва ӯ қумандон Ғуломам дар ҳамо Хонаобод ҷойгир буд. Сади роҳи и кори маслиҳати мо кардагӣ ҳамин бо роҳбарияти ҳамин Ҳизби Ислом ва ҳамун калонсолони дар байни моҷиро зиндагӣ мекардагӣ, мардуми муҳоҷири тоҷик буданд, ки онҳо сади ҳамин роҳ шуданд ва ба мо маслиҳат доданд, ки ака ин корро накунем, ки бо хунрезӣ мешавад байни мардуми маҳаллӣ ҳамун Хонобод ва мардуми муҳоҷир, бо муносибат дигар безеб мешавад, ки хунрезӣ ки шуд. Барои ҳамин намондан ва баъдан чанд рӯз пас фаҳмидем, ки Мулло Қаландар писаршо аз ҳамун қумандон Ғулом чанд қа пуле дода, бо пул харидааст, гирифтааст ва аз шарм дар байни мардуми Хонобод дигар зиндагӣ карда натонистааст ва ба тарафи Ҳирот рафтааст. Мулло Қаландар, ки дар кампи Амиробод масъули молиёт ва тақсими маводҳои башардӯстонае ки барои гурезаҳои тоҷик меомаданд буд ва аз ин ро ӯ даромади калон дошт ва пули калон ҳам ба даст оварда буд. Ва дар ин кор ба ғайр аз ин роҳбари ҳамин собиқ ҳизби Наҳзати Исломӣ Саид Абдуллои Нуриям ки ба Садриддину Қаландар кӯмаки пулӣ мекунад ва фақат бо ҳамин роҳи пули калон оқибат Садриддину Қаландар писари худ Муҳаммад Иқболро аз қумандон Ғулом бо пули калон харида мегирад. Масъул буд дар Салиби Сурх барои тақсимоту гирифтану тақсимот кардани ҳамо бигем ки хайрияҳову кӯмакҳо. Чанд хеле ҷамъ кардагӣ пул доштааст, бо ай тарафи роҳбарияти Наҳзат дастгириш мекунанд. Баъд ҳамо чанд пули қатъи ай дасти қумандон Ғулом ҳамо бачаша Муҳаммад Иқбола мехара. Баъде ки мехара, овоза мешава ки ҳам хеле гапҳоай дига тоқати дар ҳамо бигем ки байни муҳоҷирину дар самти шимоли Афғонистон дар Амирободу дар Тахор истодан намекунаву нақша мекаша ки чӣ кор кунам ки ман аз байни ҳамин мардум камтар дуртар бошам, то ин ки ҳамин овозаву дарвозаи байни мардум бирава. Баъд ана маслиҳат мекунанд, мегӯянд дар Ҳирот мо намояндаи фарзи масъала, яъне дафтари ҳамин Наҳзати Исломиро надорем, дар чанд атрофу гӯшаҳои Афғонистону хориҷ аз Афғонистон доштанд, леки уҷа надоштанд. Баъд мегӯянд ин Мулло Қаландар бисёр чӣ дора, яъне таҷриба дора, метавонад ки дар ҳамон Ҳиротам як дафтар бикушояву бо барои кӯмакҳое ки барои Наҳзат дар корай аз ӯ Салиби Сирхам боз зиёдтар ин фоида биёра. Баъд чанде худаш дошта бо ёрдамаш мекунанд аз тарафи Наҳзат, бирада уҷа иҷора бигиф ягон утоқи хубаву ҳамин дафтари Наҳзата бикушо. Баъд ин бачаша мегира қатъи худаш, дигар намемона иҷа ки омӯхтаи бо дигар афғоное ки ягон кас дига бо баи ахлоқи баъд ира чӣ накуна гуфта. Баъд мегира Муҳаммад Иқболо, мерава амо чӣ ана Ҳирот. Баъд дар Ҳирот чанд вақте зиндагӣ мекунанд бо ин бачара, ба гуфтаи ҳамон мардум ки мегирехтааст, падара итоат намекардааст, мерафтааст ҳар со бо ҳамон мавқеъҳову ҷоеро ки ҳамин хел ахлоқҳои бад дар уҷа анҷом мешавад, ҳамон ҷоро меёфтааст, мерафтааст, ҳамин корҳоро бо анҷом доданӣ мешава, анҷом метаҳад. Падараш баъд азобаш метаҳад. Шарм ва номус ба либос монанданд. Ҳар қадар фарсуда шаванд, бешараф нисбаташон ҳамон қадар бепарво мегардад. Ҳикмати бузургон. Қаландари Садриддин аз шарму ҳаё дигар наметавонист дар урдугоҳи гурезагон дар Қундуз бимонад, зеро ҳар як гуреза қиссаи никоҳи Муҳаммад Иқболро бо қумандон Ғулом медонист. Хурду калон, зану мард ҳам дар байни гурезагон ва ҳам сокинони Афғонистон дар ин бора мегуфтанду Мулло Қаландар ва писараш Муҳаммад Иқболро бо ангушт нишон медоданд ва ӯ рӯзе аҳли оилаашро гирифта ба Ҳирот мегурезад. Вале оё метавон аз бешарафӣ фирор кард? Муҳаммад Иқболи наврас асоситарин муқаддасоти мардиро аз даст дода буд, номусро. Аслан дуруст аст ки гунаҳгори асосӣ дар ин беномусию бенангӣ ва фоҷиаи ба сари Муҳаммад Иқбол омада падараш ва саркардагони ташкилоти террористии Наҳзати Исломӣ буданд ки ҷанги хонумонсӯзро бар сари мардуми тоҷик кашиданд. Муҳаммад Иқбол дар қатори дигарон як қурбонии ҷанги таҳмилии наҳзати террористӣ ва хоҷагони берунааш буд ва ҳаст. Қарор доштан дар ин бешарафӣ ба мавқеи оҷизона самти ҳаёти минбаъдаи Муҳаммад Иқболро ба куллӣ тағйир дод. Ӯ дигар бемор шуда буд, гирифтори дарде ки муолиҷа намешавад. Муносибати ӯ бо падар, ки дар ин бадбахтии худ муҷримаш медонист, якбора сард гашта, мунтазам аз макони зисташ дар Ҳирот мегурехту барои таскин бахшидани дардаш ҳамнишину ҳамбистар меҷуст. Муҳаммад Иқбол 12-13 сола бача, ӯ қадар дар ин бора мо иро гунаҳгор карда наметонем. Асосан гунаҳгор падаршай, Наҳзати Исломиай. Вақте ки падараш ҳами Наҳзати Исломиро сохтану сохтем ва мардума дар ҳамин чиз ки овардем, хай оқибат ҷанги хунрезиву ҷанги хунина дар Тоҷикистон вақте барпо кард Наҳзати Исломӣ, оқибаташ ба ҳамин коро бад, яъне самарашу натиҷааш ҳамин коро шид. Яъне ҳамин бадахлоқӣ Муҳаммад Иқбол, хоб, ба наркобизнес гирифтор шудани баъзе дигарҳо, наркоман шудани баъзе дигарҳо, таҷовуз шудани баъди занҳову духтарҳои тоҷик дар Афғонистон ба чашм мерасид. Ҳамаи ҳамин сабабаш ҳамин Наҳзати Исломӣ аст. Ҳеҷ ягон чизи дигар надорад. Наҳзати Исломӣ як наҳзате аст, ки тамоми мардума ай ҳамаи ҷиҳат зарар дод: аз ҷиҳати динам, аз ҷиҳати ахлоқам, аз ҷиҳати инсонигариам, аз ҷиҳати ватандориам, ай ҳамаи ҷиҳат. 100 далел пеш меорем то он ки ино ҷалб карда мешаванд. Ин кӯдаке ки ҳанӯз як гули, як хел булулак, яъне ношукуфта аст, ин кӯдак даъват карда мешавад, ҷалб карда мешавад, гирифтор мешавад ва ин бадбахтии худро ин кӯдак, ки рӯҳан, ҷисман, ахлоқан, фитратан, имонан шикаста мешавад, ҳеҷ вақт ин рӯҳу равони шикастагии худша на ба модар, на ба рафиқ, на ба дӯст, на ба муаллим, на ба наздиктарин одамо гуфта наметавонад. Муҳаммад Иқболи Садриддин дар шаҳри Ҳирот ҳам ба ҳамон дарди бедавое ки гирифтор шуда буд, яъне бачабозӣ, дар шаҳри Ҳирот ҳам ҳамин кори худро давом медода будааст. Яъне ки ӯ шабҳо аз хона гурехта, дар ҷойҳои махсуси ҳамун шаҳри Ҳирот ба ливотабозӣ, бачабозӣ ва ба дарди худ давом мебахшидааст. Дар ҳамун Ҳиротам фаҳмидем, ки як чанд вақт ҳамун Муҳаммад Иқбол гапи падаршона гӯш накарда, хай, касал ёр шудагӣ будааст, дигар шабо ба ҳар тараф мерафтааст ва оқибат падараш қатъи бисёр гапҳои пасту баланд зада, аёҷа гирехта тарафи Покистон рафтааст. Дар ҳамин гирдоб ба сабаби ҳизби Наҳзати Исломӣ гирифтор кардани ҳамин Муҳаммад Иқбол, ҳамин ҳизби исломӣ аст, ки ҳамин ҷанга ташкил кардан ва Муҳаммад Иқбол ҳамин чизҳоро дарк кардагӣ, ки падараш дар ҳамин чиз масъул буду вобаста буд, ҳамин бадбинию кина гирифта, дар ҷинозаи падараш ҳатто иштирок накарда. Баъд вақте ки аз падараш ки давоша намеоваву бисёр азоб мета падара дар Ҳирот, Муҳаммад Иқбол баъд фарор мекунад аз дасти падараш, мерава Покистон, чанд вақте дар маъҳади Абу Ҳанифа таҳсил мекунад, баъд уҷа бо Лоҳур мераву ҳамин ахлоқҳову корҳои бада ки дар уҷа давом мета, боз мебинад, ки шармандагӣ зиёд шуда истодааст ва ё нигоҳ нокарда ай уҷа баъд ба тарафи Амороти Муттаҳида, ба тарафи Дубай фарор мекунад. Лиз Бурбо ном як мутахассиси бузурги амрикоӣ мегӯяд, ки дар рӯи замин одамони бад ва нек нестанд. Ҳамаи одамон дар зиндагӣ озоре дидаанд ва дар натиҷаи ин озорҳо характери онҳо, тақдири онҳо ба вуҷуд омадааст. Мегӯяд, ки дар рӯи замин одамони азияткашанда ҳастанд ва ин азиятҳо дар тақдири онҳо шаклҳои гуногун дорад. Яке аз шохаҳои дигари психопатия ин ҳамҷинсгароӣ мебошад, яъне ки ҳамҷинсгароӣ, алоқаи ҷинсӣ ба ҳамҷинси худ. Ин аввал дар шуури ҳамун бемор пайдо мешавад. Бемор аввал кӯшиш мекунад, ки ба ин мубориза барад, лекин дар охир бо мурури замон, бо гузашти вақт шуури беморро пурра фаро мегирад ва дар беморҳо дида мешавад, масалан, ихтилоли рафтор. Онҳо дигар кирдорҳои худро идора карда наметавонанд, яъне ки бемор ба ҳамон хоҳишҳои бадахлоқонаи худ, ки дар шуури вай пайдо мешаванд, мубориза бурда наметавонад. То чанд қадре ки кӯшиш мекунад, ки ҳамин кирдорҳои худро пинҳон дорад ё ки ба ҳамин кирдорҳои ношоиста даст назанад, лекин ба ӯ муяссар намегардад. Бояд махсус қайд кунам, ки шахсони гирифтори ин беморӣ, яъне ки ҳамҷинсгаро, бо мурури замон, бо гузашти вақт шарм дар онҳо нест мешавад. Ҳатто онҳо тарсро низ аз худ дур мекунанд, яъне ки нотарс мешаванд. Ана барои ба ҳадафҳои ғаразноки худ расидан ҳатто метавонанд, ки ба дигар корҳои ношоиста, ба мисол ба ҷиноят, мисол, метавонанд даст зананд. Яъне ки чӣ қадр дар боло гуфтем, номуси ин одамо нест мешавад. Ин одамо ба ҳолати худ, ба ҳолати ниҳоии худ аз нуқтаи назари танқидӣ нигоҳ намекунанд, яъне ки чӣ қадр ки ба истилоҳ ба забони русӣ мегӯянд, ба ҳолати худ критика надоранд. Албатта, баъди аз сар гузаронидани чунин ҳодисаҳои мудҳиш, дар мисоли рӯзҳои ба сари Муҳаммад Иқбол омада, инсон шахсияти худро бебозгашт аз даст медиҳад. Нангу номус, шарафи мардӣ барояш бегона мегарданд. Шарм аз ниҳодаш гум мешавад, берун мегардад, дар кӯчаву бозор макону хонаҳои махсусро меҷӯяд, то одати дар вуҷудаш як умра маскан гирифтаро барои муддате тасалло бахшад. Ӯ муътодиро мемонад, ки барои аз байн бурдани дарду печиши устухонҳо ҷиҳати дарёфти маводи мухаддир ба ҳар амале қодир аст. Вақте ки рӯҳи моро мешкананд, мо одами комил ҳаёттаннавӣ шуда наметавонем. Ва рӯҳи ин одамо вақте ки як бору ду бору се бору чор бор ино ба ин корҳо ҷалб карда мешаванд, ино сиру асрори худро ба берун, ба дигарон нақл карда наметавонанд. Одамои мешаванд, ки ҳамеша дар як фазои маҳдуд зиндагӣ мекунанд. Одамое мешаванд, дар дили худ кина зиёд мегиранд. Одамое мешаванд, ки нисбати ҷамъият, бо оне ки онҳоро шикастанд, бо оне ки онҳоро шикастанд, ино қасос гирифтанӣ мешаванд. Ба ин ҷамъият як ненависть, як бадбинӣ нисбати ҷамъият, нисбати одамият пайдо мешавад дар вуҷуди ин инсонҳо. Асоси кор, бунёди кор аз чӣ сар мешавад? Аввали кор бо шикастани рӯҳу равони инсон сар мешавад. Ва билохира инҳо оҳиста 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 бо ин рӯҳи шикаста, бо ин қалби шикаста, бо ин ҷисму равони шикастаи худ ба он кор одат мекунанд. Аз ҳама бадбахттарин аъмол ин аст, ки вақте рӯҳу равони инҳо шикаста мешавад, инҳо кӯшиш мекунанд, ки дигароро ба ин бадбахтӣ ҷалб кунанд, кӯдакони дигароро ҷалб кунанд, писарони дигароро, духтарони дигарро, ки онҳо дар мактаб мехонанд. Агар галстукиш бастагиву либосҳои зебо пӯшида, рашк мекунанд ба онҳо ва кӯшиш мекунанд, ки аз табақаи солим ба тарафи худшон одаморо ҷалб кунанд. Чеҳраи фиребгар ҳама мақсадҳоеро, ки дили макоронааш ба нақша гирифтааст, пинҳон медорад. Ҳикмати бузургон. Таври шоҳидон нақл карданд, баъди ин ҳодисаҳои пур аз нангу нафрат ва шармандагӣ дар миёни омма, Мулло Қаландар бо аҳли оилааш ба Ҳирот кӯч баст, яъне хост аз назари ҷомеа ва мардум худи обрӯрехта ва писари номусбохтаашро пинҳон кунад. Вале куҷо метавон аз худ гурехт? Ҳар дафъаи Муҳаммад Иқболро дидан, оташи шарму хиҷолат саропои вуҷудашро месӯхт, хокистар мекард. Ба зами ин шабу рӯз аз хона ғайб заданҳои Муҳаммад Иқбол аҳволи ӯро харобтар месохт, зеро яқин медонист, ки писараш Боз пайи ҷустани малҳами дарди бедавояш рафтааст. Мулло Қаландар дигар сабру таҳаммулро аз даст дода буд ва рӯйрост бадахлоқиҳои Муҳаммад Иқболро рӯбарӯяш мегуфт. Ӯро дар тамоми шармандагиҳои худ дар байни ҷомеа гунаҳгор мекард. Ӯ андеша намекард ва эътироф карданӣ набуд, ки маҳз худаш ва дигар саркардагони ташкилоти террористии собиқ Ҳизби Наҳзати Исломӣ ин рӯзҳои пур аз таҳқир, ҳақорату ҳамоқат, беномусию бадбахтиро ба сари Муҳаммад Иқболу даҳҳо нафар ҷавонони мисли ӯ оварданд. Таври раванди ҳодисаҳои баъдӣ нишон доданд, Муҳаммад Иқбол падарашро набахшид. Баъди фиреб додани шарикони тиҷоратӣ ва соҳиби маблағи муфт гардидан, ӯ ба Аврупо гурехт ва ҷомеаеро дарёфт, ки барои дардмандоне чун ӯ макони роҳат аст. Ӯ акнун мисраи кунад ҳамҷинс бо ҳамҷинс парвозро зуд-зуд такрор мекунаду ба маънои аслаш шарҳ медиҳад. Танҳо падарашро то охирин нафасҳои умраш набахшид, чун дар вуҷудаш ними заррае аз асолати инсонӣ ва меҳр бар падар боқӣ намонда буд. Дар ҷанозаи ӯ иштирок накард, ҳолон ки дар Аврупо қарор дошту бо харҷи камтарин метавонист худро то макони дафни падар расонад. Ин амал такрори ҳамон муносибате буд, ки саркардаи ташкилоти террористии собиқ Ҳизби Наҳзати Исломӣ Муҳиддин Кабирӣ нисбат ба модараш раво дид. Кабирӣ вакили Маҷлиси намояндагон буд. Бо корҳои шахсиву ҳизбиаш ба Москва рафту дар ватан модари бемору ташнаи дидори фарзанд вафот кард. Бо вуҷуди он ки тамоми имкониятҳои молиявиро дар ихтиёр дошт, ба ҷанозаи модараш наомад, ҳолон ки ҳамарӯза дар масири Москва Душанбе 6 рейси парвоз мавҷуд буд. Кабирӣ манфиатҳои худро аз ҷаноза ва гусели модар дар роҳи охирин боло гузошт. Муҳаммад Иқболи Садриддин айнан чунин рафтори саркардаи маънавияшро нисбат ба падари худ такрор кард. Яъне ба зиёда аз 20 рейси парвози самолётҳо байни Фаронса ва Полша, ҳаракати бемаҳдуди қатораю автобусҳои мусофиркаш нигоҳ накарда, ба ҷанозаи падараш наомад. Падар пурармон дунёро тарк карду писар ҳатто пас аз маргаш ӯро набахшид. Онҳое ки аз падар ранҷиданд хеле рӯшананд. Ин гуна одамон аз тамоми роҳбарҳо меранҷанд, зеро даъвои муҳаббати падарро аз роҳбар мехоҳад бигирад. Роҳбар падараш нест, онро дода наметавонад. Ӯ аз роҳбар норозӣ аст, ӯ аз муаллимаш норозӣ аст, ӯ аз раиси қишлоқаш норозӣ аст. Умуман аз ҳамаи онҳое ки аз нигоҳи мавқеи иҷтимоӣ равонӣ метавонанд дар маснади падар бишинанд, аз онҳо он даъворо дорад ва аз бас ки гирифта наметавонад, ҳамеша дар ҳолати ҷанг, мухолифат, норозигӣ, эътироз бо ин одамон қарор доранд. Ашхоси қаллобу мутаассиб танҳо пушаймон мешаванд, аммо ислоҳ намекарданд. Ҳикмати бузургон. Аз номусгумкардаи мисли Муҳаммад Иқболи Садриддин дигар чиро метавон интизор шуд? Дар ниҳоди ӯ шахсият ҷойгоҳи худро гум кардааст. Аз нишонаҳои мардӣ барояш танҳо ҳамон вожаи нишондиҳандаи ҳайсияти ҷинсӣ боқӣ мондааст, ки дар варақаи шиносномааш сабт аст. Муҳаммад Иқболи Садриддин самара, меваи талхи ниҳоли ҷанг аст. Сухан ин ҷо танҳо дар бораи ӯ намеравад. Ҳодисаи бар сари ӯ омада бояд нафрати ҳамагонро нисбат ба ҷанг ба вуҷуд орад. Ин фоҷиаи миллист, ки наврасеро ғуломи падидаи манфуру шармовари доираҳои ифротии мавҷудаи бачабозӣ гардониданд. Ин ғулом дигар ҳайсияту шараф надорад. Мафкураи ғуломӣ ва маблағи аз ҳисоби он дарёфта дигар барояш имкон намедиҳад, ки аз муқаддасот сухан гӯяд. Ҳатто исломи ӯ дар нуги забонаш аст, на дар умқи қалб. Агар мусалмони ҳақиқӣ мебуд, аз туҳмат, ғайбат, дурӯғ, дашном, носазо, бадном кардани дигарон, ранҷонидан, айбҷӯӣ, суханчинӣ, риё дар гуфтор, шаҳодати бар дурӯғ, хабареро надониста паҳн кардан, суистифодаи дину мазҳаб, бо макру фиреб қарздор, касоду хонавайрон кардани мардум парҳез мекард. Ин гуна одамон метавонанд дар ҳар куҷои зиндагии мо бо шумо вохӯранд. Ва агар ки ин гуна одамон ба арсаи сиёсат медароянд, харобкориро метавонанд аз хонаи худашон сар кунанд. Инҳо метавонанд нисбати миллати худашон, нисбати диёри худашон, нисбати аҳлу авлоди худашон, хештабори худашон, аз бас ки муҳаббат надоранд, нафрат. Ин ҷое ки муҳаббат нест, он ҷо холигӣ нафрат пур мекунад ва онҳо ҳамаи ин озору аламу доштагиашонро ба сари дигарон мерезанд, яъне алами исоро аз Мусо мегиранд ва дар ин метавонад пеши рӯшон миллат ҳам бошад, метавонад аҳлу авлодашон бошад, хештаборашон бошад. Инҳо он вақт дигар, чунон ки гуфтам, ин чун кӯдаке ки барои қанд ғаш мекунад, он вақт дигар ино ҷудо кардан наметавонанд ки ин ба манфиати мо аст ё ба зарари мо аст, ин ба манфиати ки ҳаст, ба манфиати ки нест. Инҳо ҳамеша аз минбари дард сухан мекунанд. Вақте ки якҷотон дард мекунад, ақли таҳлилӣ кор намекунад. Муҳаммад Иқболи Садриддин қурбонӣ аст. Қурбонии ҷанг ва ҷангандозҳо дар симои ташкилоти террористии собиқ Ҳизби Наҳзати Исломӣ. Ҷанге ки бародар бародарро мекушт, ҷанге ки як нафарро ба хиёнат кардан мувоҷиҳ сохт. Аввал дар баробари номуси ҷавонмардӣ, акнун бар зидди миллати худ. Таҳқиру беномус шудани худро айби миллат ҳисобиданист. Мехоҳад интиқом гирад. Тавассути ҳарзагӯиҳо ва ҳақорату тавҳин дар шабакаҳои интернетӣ орзу дорад ки чунин дарду бадбахтиҳо боз бар сари миллат биёяд, теъдоди хиёнаткорон ва ҳамсафу ҳамдардони худро зиёд намояд. Ин одамон хеле хатарноканд, барои худашон хатарноканд, барои атрофиён хатарноканд. Онҳо ба кӯмаки мо ва дар баъзе мавридҳо шояд ба усулҳои дигаре ки онҳо бояд аз дигарон барканор карда шаванд, шояд ниёз доранд. Ҳамаи асал амалҳое ки мо дорем аз ният оғоз меёбад. Агар сарчашмаи кори мо, нияти мо муҳаббат бошад, олам гулистон мешавад. Вале агар ният, сарчашма, маншаи амали мо, такондиҳандаи кори мо нафрат бошад, ранҷиш бошад, инсон ба мурод намерасад ва ба касе ҳам некиаш намерасад. Ҷое ки қадами ин одам мерасад, мутаассифона метавонад харобиҳо ба вуҷуд биёяд. Мусаллам аст ки миллатҳо маҳз барои пешгирӣ намудани чунин фоҷиаҳои нангину сангин истиқлолият мехоҳанд. Сулҳу салоҳ, оромиву осудагиро муқаддас медонанд. Мо низ бояд ба такрор шудани чунин ҳаводиси нангин дигар роҳ надиҳем. Решаи манфури ақида, мафкураи ифротӣ таблиғкунандаи ҷаҳолату торикиро ки заминаи бар сари Муҳаммад Иқболҳо овардани чунин азияту озорро фароҳам месозад, нест намоем. Имрӯз мо дар ватани умр ба сар мебарем ки роҳи фардои наврасону ҷавононаш равшану дурахшон аст. Ҳар яке аз тамоми имконот бархурдор аст то озодона дар мактаб, донишкадаю донишгоҳ таҳсил намояд, роҳи дилхоҳи сарнавишташро худаш интихоб кунад ва ояндаи худро бо дасти хеш бисозад.